мутахассисони маркази обуҳавошиносии кишвар иттилоъ медиҳанд ки вазъи ҳавои ҷумҳурӣ то 14 март номусоид боқӣ монда дар водиҳо боришоти пуршиддати борон ва дар баландиҳои зиёда аз 2500 метр боришоти барф пешгӯӣ мешавад. Дар натиҷаи баланд шудани ҳарорати ҳаво ва боришоти рӯзҳои охир рух додани ҳодисаҳои табиӣ аз ҷумла фаромадани тарман ва сангрезиш дар минтақаҳои кӯҳии кишвар ба қайд гирифта шудааст. рӯзи 14 март бо сабаби якбора паст шудани ҳарорати ҳаво дар бештари ноҳияҳои водии доманакӯҳии ҷумҳурӣ эҳтимолияти зиён дидан ва қисман нобуд шудани зироатҳои хоҷагии қишлоқ, гулҳои ороишӣ ва мухчаҳои дарахтони мевадиҳанда пешгӯӣ мешавад. рӯзҳои 11 то 15 марти соли ҷорӣ дар ноҳияҳои кӯҳӣ то бемарказ, нишебиҳои ҷанубии қаторкӯҳҳои ҳисор ва ноҳияҳои ғарбии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон эҳтимолияти фаромадани тарма пешгӯӣ мешавад. дар ноҳияҳои водӣ буда ва доманакӯҳии вилояти Хатлон, Суғд ва то бемарказ фаромадани сел дар назар аст. рӯзҳои 14 ва 15 март дар дарёҳои аз нишебиҳои ҷанубии қаторкӯҳҳои ҳисор ҷоришаванда ва дарёҳои оби Хингоб, Қизилсу, Ёхсу эҳтимолияти баландшавии сатҳи об пешгӯӣ мешавад. мутахассисони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳанд ки дар ин давра хавфи фаромадани тарма дар доманакӯҳҳо хеле зиёд ба назар мерасад. аз ин рӯ он сокиноне ки дар деҳот умр ба сар мебаранд аз ҷамъоварии ҳезум ва дигар маҳсулот дар ин рӯзҳои хавф даст кашанд. طبق معلومات агентии обуҳавошиносии кишвар дар ҳудуди мамлакат то охири ҳафта ҳавои номусоид воқеъ мемонад ва тибқи он маълумотномае ки дар кумитаи ҳолатҳои фавқулода ҳаст, шабона рӯзи гузашта дар натиҷаи ҳам боришот ва ҳам баландшавии ҳарорати ҳаво дар яке аз мавзеъҳои ноҳияи айнӣ фаромадани тарма ба қайд гирифта шуд ки мутаассифона дар натиҷаи ин ҳодисаи табиӣ 3 нафар шаҳрвандони мо ба ҳалокат расиданд. бояд зикр намуд ки шабона рӯзи гузашта дар чороҳроҳи душанбе Колоб Хорух низ дар километри 550 ба фаромадани тарма ба қайд гирифта шуд ва аз он ҷумла дар роҳи Хорух Ишқошим низ фаромадани тарма низ ба қайд гирифта шуд ва шабона рӯзи гузашта дар натиҷаи ин гуна ҳодисаи табиӣ шоҳроҳи душанбе Хорух муваққатан баста шуда буд ва аз ҷониби вазорати нақлиёт техникаи махсус ҷудо карда шуд барои бартарафсозии ҳодисаи табиӣ. айни замон тамоми шоҳроҳҳо ва роҳҳои кӯҳӣ боз ҳастанд, онҳо фаъолият доранд, лекин бояд қайд намуд ки дар натиҷаи он боришоте ки аз ҷониби агентӣ пешгӯӣ карда шуда истодааст ва мо мушоҳида мекунем фаромадани тарма ва сангрезиш дар минтақаҳои кӯҳӣ ва доманакӯҳӣ хеле ва хеле баланд аст, яъне хавф мемонад. дар ин рӯзҳо сокинон бояд масъулиятшинос бошанду пеш аз сафар ба минтақаҳои дурдаст аз кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати нақлиёт роҷеъ ба вазъи роҳҳо маълумоти муфассал гиранд ва баъдан ба сафар бароянд то ҷони худу дигаронро дар хатар нагузоранд.